Бародарам ассалому алейкум, хуш омадем ба канали Есим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза бародаро тематикаш камтар тағйир меёва ай видеое ки обычно дар канали ма мешава. Яъне ки бародаро ин мавзӯъ мада хунда интерес нишид ва хостум ки ҳамроҳи шумо поделиться кунам. Яъне ки бародаро имрӯз гап мезанем дар як темае ки бисёри производителёра намефора ва мумкин ки мара шум бинанд. Хай анди ова шум бинанду мудамо зарар наёбанд. Яъне ки бародаро гап мезанем дар бораи як чанд продуктҳое ки агар тайёркунӣ ӯро шумо дар асл бидонед мумкин ки дигар нахӯред. Ва бародаро ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш шудагиа шумо метавонед ки ба ёрдами ссилка гузашта приложениеро скачат кунед ва дар бурди ҷанговар бозингаро сум кор кунед. Ҳозир уже боёам рафтесиян хатия без зрителям бошанд неки гузаштесан ва метавонед ки ба промокод бонус ба даст биёред. Ҳам промокод ҳам ссилка барои скачат кардан дар комментария закрепиш шудагиа. Ва сар мекунем бародаро аз собун, хозяйственный собун ҳастай. Бале бародаро собун чизи хубай ва ҳамада дар корай. Яъне ки ин ҳамуд собуно метавонанд ки либоса бушӯванд, тоза кунанд ва албатта ки портид накунанд. Гарчанде ки замона пеш рафтагиа бародаро одамо ба мошинкам ки бушӯванд всё-таки ҳастай ки ба даст ба ҳамин собуно мешӯванд ва бисёри мо медонем фоидаҳои собуна ва бисёриҳо медонанд ки аз натурални продуктҳо ё тайёр мешаванд ва зарар надоранд. Яъне ки ҳамин қадар чиша одамо медонанд. Ва бародаро чӣ хеле ки официально ҳастай состави собунои хозяйственнида ҳама чизои натуралния, ягон чизи консервант, ягон чизои химикат нест. Яъне ки официально маълумоти официалнаш. Албатта ки разница байни косметический собуну хозяйственный дар ҳамия. Ва бародарам хеле гап ҳастай дар байни халқ ки хозяйственный собуно руғани саг доранд. Аз чӣ хотир бошад хел гап намедонам. Албатта ин собунои хозяйственный руғани ҳайвон доранд, не ки аз саг не. Аз чӣ? Диққат, ин ҳаст руғани хуг. Не может быть. Может. Ва гов. Албатта ки бизам аст. Ва мегзарем бародаро ба мармелад ё ки мармалод. Чӣ хеле ки шумо махулай ва чӣ хеле ки бигенша. ин чизе ҳастай ки бисёр кӯдакҳо ҳам дӯст медоранд ва на танҳо кӯдакҳо ҳастай бо одамои колониям ки магазинда мехара ба чанда мехара мегашт то бизон накашан аз ҳамдили худаш мехара. Ну розиши бародаро ҳастай одамои колониям ки мехаранд хе чиза. Но основной гап дар бораи намерава ки ура ки мехара ва ки намехара. Дар комментария бинависем бародаро ки мармелад хӯрдагӣ нестай. Агарам хе одам боша ихекнем боз ягон комментария намешава. Бинависем бародаро ки мармелад хӯрдагӣ ҳаст тагда. Ва бародаро касе ки полни состави мармелад ҳам медона шумо ҳам бинависед. Касе ки намедона ҳозир гап мезанем. Ба ғайр аз қанд, сироп, об бародаро дар инҷа бо ҷойгирай желатин. Яъне бародаро ин як чизи зарди асоси формаи ҳамин мармелада ҳамин нигоҳ медора ва як чизи бемазаи бе чия. Ва ин аз чӣ тайёр мешава? Ира вақте ки бисёр хела бисёр пӯст, хриш ва устухонҳои ҳайвона меҷӯшонӣ дар болои ҳамун чизи ҷӯшондашудагӣ ҳамин пайдо мешава. Асосан бародарои желатина чӣ хеле ки уже фаҳмиден аз отходо, яъне ки аз мусрое ки дар фабрикаҳо аст ҳамун тайёр мекунанд. Барое ки баъди ӯ қадар ҷӯшонда ки покза ош желатинша бигирӣ дигар ягон чизи ӯ намемонад. ҳамин хотир агар чизи гӯшти соза буҷӯшонӣ уже невигиднае ку. ҳамин хотир фақат аз татка ва мусор пӯстро меҷӯшонанд. Ай ҳама муҳимаш ки ӯ мусорое ки ӯ аз таткаҳое ки меҷӯшонанд аз чи ай? И бародаро аз ҳамин пӯсту устухону чизое ки гуфтем ҳама ҳамиё бародаро аз хуг ай. What the fuck, motherfucker? Ва беғарзаи хуг аз дигар ҳайвонои шохдорам мешава. Бинависем бародаро ки ҳозирам мехоҳем ки ҳамира бихӯрем. Ва бародаро одамое ки хела дӯст медоштанд мармелада ин новости безеб нестай. Барои чӣ ки ин ду намудай. Ҳамуиша интихоб кунем ки ба ҷои желатин агар пектин истифода шудагиа. Албатта бародаро ин желатин фоида дорад дар организм, дар буғуму устухонҳо, барое ки давҷа бисёр витаминҳо ҳастай, белок ҳастай. Не ки дар инҷа як гапае ки бале бародаро дар уҷа аз чорвои шохдор ва хуг истифода мешава. Не ки мо иша аниқ намедонем ки дар кадомаш хуг ва дар кадомаш гов. Ва мегзарем бародаро ба колбаса. Аз чӣ тайёр мешава колбаса? Бале бародаро ин хабараш навиданда хушрӯ тайёр шен барои оне ки бисёр одамое ҳастанд ки хе чизора дӯст медоранд. Сарделкаву сосискаву колбаса ҳам хе чизора ва видеоро тамошо карданда хела зиқ мешаванд. Ин намуди продукт хела чизи хубае агар ки аз гӯшти ҳақиқӣ кунӣ. Ин хел чиза фақат худ метавонӣ тайёр кунӣ ки реально медонӣ ки дар дуруни ӯ чие. Ане ки бародаро мутаассифона барои оне ки дар ҳама дастрас боша ва арзон боша
ира аз адход тайёр мекунанд, бигем мусор мешава. Худтон бардора як бор тасаввур кунед ки килои гӯшт чанд сумаю ва средни колбасара килоша бинед чанд сумаю. Бале ҳо ҳаст дар колбасае ки килои гӯшт қиматай, но ӯ ҳам гарантия намедиҳад ки ҳамаш чистай. Ва бардорам хеле гап ҳастае ки ба технологияи айзап гирифта шуда мешавад ки ҳозир колбасара туалети бумагам тайёр кунем. Я сам б***я. Бем бардора е состави як намуди сосискаро нигоҳ мекунем ҳозир. Ин нами намуд сосиска бардора 45% эмулсия, 25% дигаш белок, 15% гӯшти парранда, 7% дигаш просто обычный гӯшт, 5% дигаш крахмалу орд, а 3% дигаш боша добавкаҳои маззадиҳанда. Чӣ хеле ки дидем бародаро, шумо қариб ки нимаш эмулсия гӯшт не. А эмулсия чия? Пӯст ва адходои гӯшта бигем бародаро. Ҳамаи адходоро бародаро майда қима мекунанд, меҷӯшонанд то состояниеда ки шумо дидестен. Бале бародаро ҳозир уже замона пеш рафтеста, бисёри одамо продуктае ки мехаранд составша мехонанд. Не ки производителоам боша беақл нестанд. Раз ки қадар корпоратсияҳои калон кардагиянд ва гапора то метан тағйир метан. Мисол составда чӣ хел бинависем ки одами оддӣ мисол натона фаҳмида пра ами чияй, ё ин ки як хеле то бутем ки мақсад нагрезанд, натарсанд. Мисол маҳсулотҳои гӯшти 74% менависанд. Ҳамаша яъне ки ҷамъбаст карда. Яъне ки чӣ маъно дора? Ира фаҳмидан дар кора бародаро ки маҳсулотҳои гӯшти 75% гуфта, ин маънои ӯро надорад ки дар оҷа 75% гӯшт. Агар 75% гӯшт мебуд, менависанд ки гӯшт 75% ин маҳсулотҳои гӯшти гуфтаистае ки дар инҷа стуғону парапичоқ, пӯст, мисол адходо инами чизое ки шумо обычно агар гӯшта ки хитон бикшен ҳайвонам чизошо шумо намехӯред. Мегзарем бародаро ба кока-кола. Ва чӣ хеле ки мо шумо медонем бародаро дар танаи кока-кола яъне ки составша менависанд ки қанд дора, фосфорная кислота дора, кофеин, карамел, углекислота ва як намуд экстракт дора. Савол бародаро дар шумо ки экстракт гуфта чиро дар назар дорен шумо? Чӣ айба гуфти шумо ами? На ҳама медонанд. И бародаро як маҳлули ҳастае ки аз як ҷондор гирифта мешавад ки шумо зира дар рӯи экран дидестед. И бародаро ҷондоре ҳастае ки дар танаи дарахти ягон сабзавотҳо меиста, нешқатӣ ва соки ҳамун растениро мекашад рун. Не ки худаш намеҷимба вабше. Ва аз тухми ҳами пигмент бо номи кармин гирифта мешавад ки именно ҳамин пигмент кока-коларо ба ҳамин хел ранг тағйир метавад. Ранги мо обычно мебинем. Ва бародаро ҳамин хел дар кола истифода мешавад. Ин ҳамин хел намуди решае ки ба тоҷикӣ номашон намедонам мутаассифона. Ира аз ҷоҳое мегиранд ки дуруни уда мисол бисёр ҷондоро ҳастае. Аз ҷумла мушҳо бисёр мегарданд дар бехи решаҳо. Яъне ки гап дар сари як бародаро ки компанияи калон ин намуд решаҳоро тоннаҳо қати ҷамъ мекунанд ба ёрдами экскаватор. Ва шумо дар савол бародаро ки дар ҳамин қадар объёми калон ки дона ба дона ҳар яки решаро нигоҳ мекунад ки дар дурунаш чӣ ҳастае, чӣ нестае ва ҳатто мумкин ки муш боша ё мумкин ягон муш дар ҳамун дуру бача кардагӣ бошанд, бачаҳои ҳамун қади гира ҳамаша личак. Ҳамаи чизи ҷамъоварда шудагиро пресс мекунанд бародаро ва баъдан дар фильтр чизе ки дар оҷа агар допустим ягон пашм, мӯҳу ягон чӣ биёяд, гирифта мешавад. Не ки аз сабаби ранги кола, мисол агар дар оҷа хуни ягон чиз дига биёяд, ура ҳеҷ кас заҳмети намекунад. Ва албатта ҳозир бисёро дар даиҷа фикр дар саршон меояд ки агар хеле чизои лишни дар оҷа бирава озодам, аммо касал нештанд. Не бародаро, и компаниҳо и корро медонанд ва безопасни мекунанд худи нӯшокиро ба ёрдами химикатҳо. Ва албатта ки ин компонентҳо ҳам метавонанд ки одам дар зарар барасонанд. Олимо аз Вашингтон яке аз ингредиентҳое ки дар кола қарор дорад ба составҳо тақсим карданд. Ва дар натиҷа маълум шуд ки карамел и просто карамел нестае ки аз қанди ҷӯшонда шуда гирифтагиае. А дар асл ин намуд карамел маҳлули химиёвии қанд, аммиак ва сулфид дар натиҷаи хира ҳарорати баланд ба даст оварда шудагиае. Ин метавонад ки одама раки шуш, ҷигар ва лейкемия кунад. Аз ҳамин сабабе бародаро ки коларо дар баъзе кишварҳо тамоман намебароранд. Палочкаҳои крабби ки хӯрдагиае. Касе ки дар Россия боша бисёртар медонад чиза ва мумкин бисёри одамо уже ҳис кардагӣ бошанд ки даиҷа вообще краб нест. Аз чӣ хотир? Аз хотири нархаш. яъне ки чизоро бародаро аз краб не аз фарши моҳӣ тайёр мекунанд. ин намуди хӯрок бародаро як чанд аср пеш аз Япония меояд. ихе бигирем бародаро дар инҷа фарши моҳӣ так чӣ ба палочкаҳои крабби меган. Бияр барое ки бародаро японсо ира
ранги сирх мекунанд, ҳамин хотир номаш мемонанд палчикҳои краби. Ясна, краб не краб, моҳӣ не моҳӣ, колбаса не колбаса. Хай бардора худтона нигоҳ кунед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.